Баъд амон ба як чиз навистам, ки як чиз бед, устод, тантана аст инҷо. Ман шумо ҳатми чо мекунед, устод азиз, бори дигар бешунам мегирам, ҳозир биниба меовизам. СССР дар ҳама ҷо мезебад, устод. Ин медали 100-солагии СССР вайша баъд чи ина, устод, ина. Бошад, устод, барои қадршиносӣ. Не, наоборот, шумо моя қабул мекунед, ин қадршиносӣ ҳамин аст. Ман ҳама вақт, дар ҳама ҷо ман Ман ина медонам. Мо маҳалгаро нестем, аммо ҷавонмардии мардони Бадахшонро ман ҳама вақт ва пайваста эҳсос мекунам. Не, онҷо Шумо акои ман. Не, як 70% номардаша маълум. Не, ака, номардора мо хат мезед. Ман як ҷумла гап мезанам, ки чаро ина ин медали СССР. Ман ҳозир дар такси шиштаму гуфтам, таксист пурсид: «Куҷо мерӣ?» Ман гуфтам, чи СССР-ба. Маълим, чӣ хел СССР? СССР, идораи СССР мерем. Гуфт: «Куҷо аст?» Гуфтам: «Ту идораи СССР намедонӣ? Бинои чордаошона, пеш вай ГЖК мегуфтанд, ҳозир вай идораи». Яке нав фаҳмидам. Гуфтам: «Ман онҷо мерам, идораи СССР». Воқеан имрӯз рамз аст. Ин рамзе, ки СССР мегӯем, ин рамзи иттиҳод аст. Ма бо ҳамон сухани Путин: касе ки СССР бад мегӯяд, ин беақлист ва касе ки СССР барқарор карда мерезад, ин 200% беақлигари дучанд аст. Ва лекин кумитаи кор бо ҷанговарони интернационалисти Ҷумҳурии Тоҷикистон Имзои Зирянов. тақдим кардам ва табрик мекунам. Соли 26 ин соли ман соли Саёфи Мизроб эълон кардагӣ. Саломат бошед. Шумо масалан тендер эълон мекунам, тендера мебаред. Тамом. Ама 18 миллион долларе, ки КПСС дошт, ҳамаи символикаша ӯ ҳамин КПСС мекунад. Ва так что ин чизе, ина Наҳзат Исломиан мегирад, доишам мегирад. Соли навтон муборак бошад, хуш омадед. Газетаи СССР ягона редаксияе ҳаст, ки ҳамагии атрибутикаи солинавии даврони шӯравиро мо эътироф, эҳтиром мекунем. Эҳтиром ин тарҷимаи оли мо. Тамомии давлатдорони мо бархоста аз шӯравианд. Хиради азалии Эмомалӣ Раҳмон бархеста аз шӯравист. Тамомии он нафароне, ки имрӯз барои мо давлат сохтаанд, ҳамашон кадрҳои советиянд. Ва бо ҳамаи инҳо мо метавонем.